қаҳрамони асосии намоиш як духтари нимятим аст ки орзуи доштани як планшетро дорад. ин намоиш бар асоси ҳикояҳои хабарнигори тоҷик Аҳмади Иброҳим гирифта шудааст. раҳбарияти театр мегӯяд, ин намоишнома як ҳадияи солинавӣ барои кӯдакони Кӯлоб аст. театр барои аввалин бор дар чанд соли ахир як намоишномаи кӯдаконаро барои саҳна хоҳанд бурд. ҳадафи ин намоиш ҷалби кӯдакон ба театр аз синни хурдӣ мебошад. таи чанд соли ахир театри тоҷик ва махсусан дар музофот бинанда надорад. масъулони театр мехоҳанд аз ин тариқ роҳро барои хурдсолон ба сӯи театр боз кунанд. намоишномаи хеле ҷолиб аст. ман боварӣ дорам ки хонандагоне ки омода аз наздик ин намоишномаро мебинанд, як ба худ панд мегиранд, завқ мебаранд ва завқашон нисбати театр боз зиёда мегардад. ин дуюмин намоиш бар асоси осори Аҳмади Иброҳим аст ки ба саҳнаи театр омадааст. 6 моҳи пеш намоишномаи таърихии Катан рӯи саҳна гузошта шуда буд. ин намоишномаи таърихӣ дар ҷашнвораи Парасту соҳиби ҷоиза гашт. хурсандиовар аст ки театри мо дар соли 2023 дар фестивали озмуни Парасту нақш офаридем, беҳтарин ҷоро сазовор гаштем, беҳтарин асари таърихӣ. ҳунармандони театри Сайдалӣ Вализода дар ин саҳна беш аз як моҳ тамрин кардаанд. ҳангоми намоиш ҳунармандон бо нақши худ кӯдаконро механдонданд. раҳбарияти театр мегӯяд ки ин охирин намоиш дар соли 2023 будааст.